норак шаҳрест ки дар он обу кӯҳҳо ба як овоз месароянд. танҳо 1 соат роҳ аз душанбе ва пеши назар манзарае кушода мешавад ки нафасро мебурад. сарбанди азим гӯё девори миёни гузашта ва оянда ва баҳри беканори обанбор ки мардум онро баҳри хурд меноманд. шаҳреки хурд то ҳол биноҳое аз замони шӯравӣ монда дорад ва яке аз ҷойҳои дӯстдоштаи сайёҳони хориҷӣ ва дарунӣ ҳам мебошад. нерӯгоҳи барқии обии норак дилу ҷигари тоҷикистон аст. сарбанди он ки беш аз 300 метр баландӣ дорад чунин менамоянд ки гӯё аз дасти табиат офарида шудааст, на аз дасти инсон. дар худ қуввати ҳазорон дарёро нигоҳ медорад ва ба миллионҳо хона рӯшноӣ мебахшад. ин ҷо об ба нафаси зиндагӣ табдил меёбад. аммо норак танҳо рамзи қудрат нест. кӯҳҳои сабз шаҳрро ба оғӯш гирифтаанд. ҳавои соф пур аз хомӯшӣ ва тозагӣ аст. дар рӯи обанбор заврақҳо мерақсанд, абрҳо инъикос меёбад. дар ин ҷо ҳамоҳангиро эҳсос мекунӣ. инсон офаридаи бузург сохтааст, аммо табиат ҳамоно маликаи асосист. ва ба норак нагариста мефаҳмӣ ки ин танҳо шаҳр нест, балки рамзи қувват, зебоӣ ва ягонагӣ бо замин мебошад. ин авқоти миллии тоҷикӣ. эра номуш Фатир Маска. анаку ҳоли ордша медидем. баъд фатир мекунем, дегдонда мебандем. хай ина аку мешӯрем Фатир Маскара. равғанаш бисёр бошад? равған аку ҳамаша мерезем? Берез. аку маърус дастаимуза равған рехтесве. ҳаста хуҷанданон хел? Не, хуҷандамон хелак намекунем. хамира бехамтариш мекунӣ. Фатир номуш. барои чӣ мекардан ҳамина? ака ина арӯсу ки овардану сари сурфа мерорану даст равған резон мекунанд ки ака арӯс ҳама соҳиби ҳама хона сар кана кора. кора сар кун. кора сар кана. намакобу меандозем? хамираш бояд сахт биёя ё? сахт биёя фатира. хана сахти ки чиза на сусранги хамир сус меояд. хамир сахт буда барои шумо хақоне. орди якум бошад ё орди тоҷикия гандумия ё орди сафайдак додагия. ан як чилчаки дигам ай об бикунӣ мешавад. ҳани гирдон оварда. Фатир Маска ай хурдӣ мехӯрден шумо? Фатир Маска ай хурдӣ мехӯрден, тайёр мекарден? ҳамин ай вақте ки сири ҳами дегу дедонча баромадан мекунем. гов мол дорем. хама арӯз кадан хони ҳам меовардан ё гов надоштан. буз доштану гов надоштан. мо ҳоли чормағбан меган пушти ҳами кӯда як ҷои шуа ҷои салқинане ки вақте мо будем об набуд. ҳоли ҳар як даҳаи дарду об буромадиян. ҳам хел ҷои шурӯъ шуда ба мо хестем иҷо омадем. ака бачаҳо калон шидан ба ҳами геста ки кор додар омадаам. баъд дига хестем ҳамиҷо ҷо гирифтам омадем як. ҳамин шумо худатон чанд сола арӯз шуда омадем ба ин хона? 18 сола. 18 сола. ҳоли як бори дигам чӣ мекунем? ҳамин хел калола мекунем ба ҳавора алов кардем. анака тунук мекунемша, мухпар мекунемша, дегдонда мечаспонемша. ана ба мепазаву меканемша. ана ба Фатир Маска мекунемша. назди дегдон мерем аку? ҳоли дегдон мерем.
ранги қаймоқ будааст, ها توجیکی ولی مردش هم شروع اگر گرمک باشه او میشه اگر خنک باشه مسکه او نمیشه фатирмаскаи мо омода шуд. Фатирҳои танурие бо равғани маскаи хонагӣ лад задем. Харбузаҳоро тайёр кардем. Акнун илова мекунем. Харбузаҳоро илова мекунем. Фатирмаскаи мо тайёр. Харбузаш бисёр бошад, а? میخرم بلغاک شدم با منی میشه шумо ягон хотира доред дар бораи фатирмаска дар давраи кӯдакитон? در وقتی یاشی فتیر مسکه میکردن نویرها جمع میشیدن که میشیشتیم میخوردن کیف میکردیم بهترین بسیاری беҳад бомаза. Дастотон дард набинад момаҷон. شما هم باشه خدا ما آره نویرو عویده دارتان کنم و حکومت